Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб бародаро, мо ҳар рӯз хонаҳои нав мепартем, хонаҳои фурӯшӣ. Инак як хонаи дигар ёфтем дар ноҳияи Шоҳ Мансур бародаро. Ираи главне, ираи айд парара. ноҳияи Шоҳ Мансур, маҳаллаи Камоли Хуҷандӣ, Чинор Имомов. Кадоме ки медона. Ина хона дӯстон, хонаи калонай. Оз медонем чизои аҷоиб дора, бисёр чизои чӣ дора. Ҳамаша тамошо мекунем. Маълумоти парара ба номерои соҳиби хонара мемонем. Дар номеро чизе ки нафаҳмидем, маълумоти парара соҳиби хона метиҳад дӯстон. Девола инҷа сар мешава то унаи пеши акошка. Хоб тез ба навор мегирем, мефаҳмонем. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим ба даруни хона медароем. Хоб як медароем ай тарафи дасти ростмон дӯстон як гараж меша, гаражи калон. Болош монолит болода оли мебинем, нишон метем 19 ба 4 чанд аст. Гаражи калон ай. Ростакиш чӣ мешава? Ҷои душавои беруна, душавои даруна. И просто ҳам хепака временка кадагиай. Хоб турбое ки дидесен, и турбо барои ҳоҷатхона кадагиай. И турба метонен ки мақсад як турбаша бигирен, пересайдин ки ба таи бизгаронен, иҷа септик шава. Оле ҳама маълумоти парара метиҳем. То охирша тамошо кунем, ҳамаша мефаҳмонем. Хоб ин раҳ ба боло мебароем дӯстон. гуфтем ки хона қарор дорад дар ноҳияи Шоҳ Мансур, маҳаллаи Камоли Хуҷандӣ, Чинор Имомов. Хоб 6 сотиқ заминай, 8 сотиқи дигар дӯстон дар пишти ҳамин здания боғай. Обши 14 сотиқ замин, 9 дар хона обши. Хона чӣ дора? Водевной топли пол дора, отоплени дора. Инаи хона ки болои гараж десен, иҷа адина бо болош мансардай. Мансард ҳамуз як дар медроем ба нишон метем. Хоб якм оз здания медроем, здания хонао тайёрай, ҳамаша мебинем, ваёшам тайёрай. Баъданши ай беруна сар мекунем. Дупара пластик задагиай. Хоб ростаки як хол мешавад дӯстон, холи калон. Нигоҳ кунем. Хол обой надорад, декоративай. Дисин боло дуюмошуна, нахи мансарта дуюмошуна, як чанд амуд хона дора. Хоб якм ай кухня сар мекунем, квадратша мегем, тамоми дӯстон ҳар як хонара мерича гап намезанем. Обши квадрат 288 квадрат ай фақат ҳамин здания ки ба навор гирифтесем. 12 ба 12 ай ҳамин здания. Хоб ина отоплени дора. Якм ошона ҳамаш водевной топли пол дора. У зданияи берунарам топли пол дора. Водевной отоплени ҳаст. Кухни гарнитур, чизе ки дидесен, ҳамаи чиз да агар ба нархи ҳами товори гира, ҳама чизо места. Хоб ина дигари хона. Хол водевной топли пол дора, ай болош кафел кадагиян. Гармай беҳад гармай меган.
плюс отопление дора. Хоб ин хонаи дигариш полуламинат, як зали калонай, ду намуд люстра, кондиционер, якчанд намуд кондиционер дора. Се та кондиционери 18 куба, якта 24 куба дора ё 18 кубан. Болош рамка кадаги фигура. На отопление. Дата тризода. И тризоа пишти хона мешава. Даручуби. Да борошхати. Хоб душевой дусон, душевой калонай, вентиляция, полный кафель гирифтагиай, термикс да дуи мошинару парои амҷа мондагиай, ай боло поён ови гарм меоям. Ва девиҳои тӯпли полам ирам дора. Идар айбари хона, айбари здания метавонем бидурем. Мебарем ба дуи мошина. Як хонаи дига ҳозир мебинем. Хонаша надидем. Ин як хонаи дига буда поён. Абои задаги, пол ламинат, болош сафед кадаги. Тамом дӯстон мебарем ба дуи мошина. Болорам гуфтем ки боло мансард, боло тӯпли пол надора, кафел кадагия полни. Отопление болода ҳаст. Дата люстра галагимо задагия. Якм ай хона сар мекунем. Тризо жалузи задагиай. Хоб. Ҳар як хона отопление дора. Инҷа бо шкаф даруна кадагиай. Абои задаги. Детский хона. Шамранги шкафи даруна кадаги. Стенка бигем. Абои задаги, пол ламинат. Байни якм дим монолит. Хона дела душевой. Санузел шкаф у нас. Инҷа балкон мешавад. Хоби кондиционери 24 куба. Кондиционери 24 куба, якта дар болай ва ёш ҳамаш 18 куба. Триза тарафи ҳаволи. хоб боз мерем хонаи беруна мебинем ба боғша нишон метем бародаро. Баъд кадоме ки видеоро тамошо кардастаз, баъд номерои соҳиби хонаро мемонем, нарх навора гап мезанем. Занг мезанин, маълумоти пуррара метиҳам.
якчанд ҳамун дарахтҳои мевагӣ дора. болои дидем монолитай, мансартай мебарем, болошам нишон медиҳем. хоб як зали калони нига дӯстон дар ҷай 8 ба 4 8 ба 4 дутриза аз тарафи ҳавлӣ, ламинат пол, абои задагиай, болош фигура. Кондитсионер ҳаста, кондитсионери 18 кӯпаи хонадам. Иҷа вадевнои топли пол дора, турбои отоплени буровардагиай, просто гарми бадай барои ҳами назадагиам. ҳол мерем поли централни вадевноиша нишон медиҳем, ҷои регулёвкаша. инҷа гаража гуфтем, бинаи хонаш шам кондитсионер дора, обши 4 та кондитсионер 3 ба 4 дарунда як хона 4 ба 6 4 ба 6. хуб инҷа душевой стиральная машина, ҳамаи чизи чораш гуфтем ки места 4 ба 6. ҳозир мерем боға нишон медиҳем. даре ки дидем дари хона ба ин тараф ҳам дуромада меша, ба он тараф. хуб пишти хона якта ҳоҷатхона дора, ҳоҷатхонаи временка, ҷам ремонт мешава. турбои отоплени буровардагӣ боло хуб иҷа подвала оз медурем нишон дитем. инҷа отоплению ҳама чизош кладовка бигирем. интирон камтарак торик аст дӯстон. иҷам ҷои кладовка кардагиай, кладовкаи калона 320 ба 420 ранг металлический дар кардагиай, мисол шкафчавори калон чиз мемонед, ҷои банка ягон чиз мемонед, порядок кардагӣ мондагиай. хоб иҷа дидон мондагиай, чакдон бигем. ина иҷа ҷои вадевнои топли пол. инҷа чӣ мекунем? хоб турбош буромадагиай дӯстон. турбош ба бари хона усуқати тақсим шидагиай. итарам дар дора.
хоб лесинсая так дуруз мешавай хедата мерем боға мебинем узи боғи калонай ба медурем болои мансарти дарвозара мебинем дӯстон. ҳавзи бискуба дора дӯстон. дар он болои ҳавзи бискуба об ҳаста динамуд оби ҳавзи бискуба ҳасташ бо адени об ҳастай вақти соатиш қатӣ меояд. инҷа болои гаражи ки дидем дӯстон иҷарам вадивнои тӯпли пол дора. болое ки гараж ки сёмка кардем инам яй болош гуфтем ки мансарта ҳеч кокадаги нестай 640 ба 19 дарозиш 640 паҳмиш 19 дарозиш. хоб ҳама хонаро дидем бародаро. нархи навои хонаро гап мезанем. як бор дига ҳамҷа такрор мекунем. хона қарор дорад дар ноҳияи шоҳмансур маҳаллаи камоли хуҷандӣ чинор имомов. хоб 6 сотиқ заминай 8 сотиқи дига дӯстон дар пишти ҳамиздания боғай обши 14 сотиқ замин обши 9 дар хона вадивнои топли пол дора. якум мошина қатъи пара ҳамаш атаплени полни якум дим этаж атаплени дора. баланди хоно 310 дӯстон ҳамиздания ки десин 310 гуфтем холош декоративай якум этаж дим этаж кондитсионер обши 4 та дора 3 та 18 куба 1 та 24 куба обши квадратиш 288 квадрат ҳамиздания ки десен 12 ба 12 бохтон ҳисоб мекунем. мебинем ҳавзи 20 куба дора ҳавзи об. нархи хона бародаро $300,000 ба курси миллӣ фурӯхта мешавад. мо ба курси рубл ба тоҷикиам мақсад мемонем милли хати дар поёни экран. хоб номерои телефон 005 50 09 005 50 00 52 як номер дигар 901 41 01 11 ватсап имо дора. ҳар ҳамин номеро метавонед дар ватсап имо нависен.
пеши хона арчо асфалтра. Раҳмати калон кадоми канали моро дастгирӣ мекунанд. Нашуд реклама метавонед дар номеро админ 115 63 53 дар боло шуда метавонед дар ҳамин номеро занг занед. Мо барои реклама ҳатман кӯмак мекунем. Раҳмати калон.